салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. Сабабҳои пайдоиши нарак ё доначаҳо дар рӯй ва халос шудан аз он. Нарак бо забони англисӣ акне мешавад. Ин бемории пӯстбуда маъмулан дар замони ба балоғат расидан шурӯъ мешавад. Сабабҳои асосии ин беморӣ ба балоғат расидан аст, чун дар ин замон шаҳвати инсон шурӯъ ба афзоиш мекунад ва аз бадан чарб яъне равған ҳосил шуда аз бадан сар мебарорад. Сабабҳои дигари ин беморӣ арақ кардани зиёд, хӯрдани хӯрокҳое ки калория яъне ғизонокии онҳо зиёд аст, хоридани пӯст, норасоии витамини Е ва А ва донагиҳо. Чӣ гуна аз нарак аз ин беморӣ халос шавем? Ин бемориро метавон дармон кард, аммо барои беҳбудии он ниёз ба замони зиёде аст. бисёре аз одамон вақте ки дар рӯяшон наракро мебинанд, дарҳол онро мекафонанд ва ин кор мумкин аст ки боис шавад то пайи он дар рӯй доимо боқӣ монад. духтурони пӯст тавсия медиҳанд ки барои кафондани нарак нуги сӯзанро дар сипид тар карда як сурохи майда дар он эҷод кунанд, баъдан зардоби онро хориҷ кунанд. тавсияи дигар, дар як рӯз 2 маротиба рӯйро ба собун шӯед. хӯрокҳои гӯштиро камтар истеъмол кунед. бисёртар варзиш кунед. асал ва оби лимонро якҷоя карда ба ҷойҳое ки нарак ҳаст молед.